дар доираи муносибатҳои дӯстона миёни се кишвар Тоҷикистон, Узбекистон ва Қирғизистон, ҳайати ҳунармандони вилоятҳои Суғд, Фарғона ва Боткенди ин се кишвари ҳамсоя бо мақсади иштирок дар фестивали байналмилалии суруди дӯстӣ дар шаҳри Боткенди ҷумҳурии Қирғизистон ба ҳам омаданд. ҳайати ҳунармандони вилояти Суғди ҷумҳурии Тоҷикистонро намояндагони вилояти Боткенд ва аҳли фарҳанг дар гузаргоҳи сарадӣ истиқбол намуданд. мо бо як гурӯҳи фарҳангчиёни вилояти Суғд аз Тоҷикистони азиз ба давлати Қирғизистон ташриф овардем. дӯстии Тоҷикистону Қирғизистон поянда бошад ҳамеша ва барои мардуми ҳар ду тараф ҳамеша сулҳу дӯстӣ абадӣ бошад. сафари намояндагони ҷумҳуриҳои Тоҷикистон ва Узбекистон дар ҷумҳурии Қирғизистон давоми 2 рӯз идома кард. дар рӯзи аввал ҳайати иштирокчиён аз мавзеи сайёҳию истироҳатии Чашмаи Яхин дида намуданд. бояд гуфт ки мавзеи мазкур яке аз минтақаҳои зебои сайёҳӣ ва истироҳатӣ дар вилояти Боткенди ҷумҳурии Қирғизистон ба шумор рафта, тибқи таъкиди масъулон ҳамасола ба ин ҷо шумораи зиёди сайёҳони дохилӣ ва хориҷӣ ташриф меоваранд. дар натиҷаи талошҳои асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ва президенти ҷумҳурии Қирғизистон муҳтарам Садир Жапаров гузаргоҳҳои сарадӣ миёни Тоҷикистон ва Қирғизистон бозгардид ва ин боз шудани гузаргоҳҳо ба таҳкими робитаҳои иқтисодии иҷтимоӣ ба хусус робитаҳои фарҳангӣ заминаи воқеӣ гузошт ва имзои санади муҳим миёни се кишвар Тоҷикистон, Узбекистон ва Қирғизистон, яъне дӯстии абадӣ, ин яке аз санадҳои муҳими таърихӣ ба шумор меравад ва маҳз чунин ҳамкориҳои дӯстона имкон хоҳад дод то робитаҳои иқтисодӣ, иҷтимоӣ, фарҳангӣ, варзишӣ ва дигар самтҳо боз ҳам миёни се кишвар тақвият ёбанд. бояд ёдовар шуд ки Тоҷикистон дар сиёсати хориҷии худ бо кишварҳои ҳамсоя ва хориҷи дуру наздик муносибати сулҳҷӯёна ва дарҳои бозро ба роҳ мондааст. ба вуқӯъ омадани рӯйдоди таърихӣ, яъне боз шудани гузаргоҳҳои сарадӣ миёни Тоҷикистон ва Қирғизистон ва имзои санади муҳим дар шаҳри Хуҷанд аз ҷониби сарони кишварҳои Тоҷикистон, Қирғизистон ва Узбекистон дар таҳкими муносибатҳои иқтисодии, иҷтимоӣ, фарҳангӣ, варзишӣ ва ғайра заминаи воқеӣ гузошт. мана имрӯз дар фестивали бисёр як бонуфузи байналмилалӣ омадаги ҳастем. мехоҳем ин хел фестивалҳо, ин хел чизҳо байни ҳамсоя кишварҳо, байни тамоми давлатҳои ġаҳон бисёр шавад ва мо муаррифии санъат ва фарҳанг, рақси тоҷикро ба тамоми ҷаҳониён муаррифӣ гардонем. Это очень прекрасная возможность дает нам, чтобы мы узнали друг друга поближе, традиции. Я очень надеюсь, что в дальнейшем мы поедем в Узбекистан, потом поедем в Таджикистан. И это станет такой традицией, где мы будем приезжать друг к другу только с песней. дар ҳамин мавзеи зебои Чашмаи Яхин ҷавонони эҷодкори вилоятҳои Суғд, Боткенд ва Фарғона барномаи зебои фарҳангиро пешниҳод намуданд. Благодаря руководителям 3 стран – Киргизстана, Узбекистана и Таджикистана – есть такая возможность подарить праздник людям. Это такое счастье, что дали такую дорогу, потому что в единстве – это сила. Когда мы едины, когда творчество едино, тогда мы просто, у нас всегда хорошее настроение, и мы рады дарить радость людям. дар рӯзи дуюми сафари корӣ ба ҷумҳурии Қирғизистон, намояндагони вилоятҳои Суғди ҷумҳурии Тоҷикистон ва вилояти Фарғонаи ҷумҳурии Узбекистон аз Академияи тиббии шаҳри Боткенд боздид ба амал оварданд. ташкили намоишгоҳ ва пешниҳоди анвои гуногуни таому ҳунарҳои мардумӣ дар мавзеи сайёҳию истироҳатии шаҳри Боткенд хело ҷолиб ва тамошобоб буд. албатта ин ҳама таҳкими робитаҳои дӯстӣ дар рушди ҳамаи самтҳо аз ҷумла фарҳангу ҳунар заминаи воқеӣ мегузорад. Жақсы, сағамалық, достық майрамы, фестивал өткөрүлүп атат. мо барои гузарондани фестивали дӯстӣ омадем. бисёр хурсандем ки сарҳадҳо кушода шуд. мо метавонем бе мушкилӣ рафту омад кунем. мехоҳем ки чунин фестивалҳо боз ҳам зиёд шавад. иштирокчиёни фестивали байналмилалии суруди дӯстӣ барномаҳои ҷолибро манзур намуданд ки моҳияти онро муттаҳидии халқҳо, дӯстию рафоқат ва меҳру муҳаббат нисбат ба ҳамдигар дар бар мегирад. ما آمدیم به فستیوالی سرود
дар ин ҷо се мамлакат қарор дорад. Ҳама мо омадем барои дӯстӣ, барои хурсандӣ. дар ин ҷо моро бисёр хуб пешвоз гирифтанд. Бисёр хурсанд ҳастем ки дӯстиҳо барқарор шуд ва байни мамлакатҳо мо озодона рафт омад мекунем, дӯстои нав пайдо мекунем. Мана имрӯз як хирсандӣ иди як калон истодаем. мо бисёр шод ҳастем ки мана сарҳадҳои мо кушода шуда Тоҷикистон, Қирғизистон ва Ӯзбекистон ҳамдӯстиро барпо кард. аз ин бисёр шод ҳастем. мо мехоҳем ки рафту омадҳои мо канда нашуда, аз инда боз ҳам хирсандиҳо шуда, боз ҳамхел идонда бо ҳам вохӯрдан насиб кунад. чорабинии шоми дӯстӣ ки дар варзишгоҳи шаҳри Боткент баргузор гардид, шумораи зиёди сокинонро ба ҳам овард. раиси вилояти Боткент зимни суханронӣ аҳли ширкаткунандагонро хайрумақдам намуда таъкид кард, ки ин ҳама тадбирҳои судманд ҷиҳати иҷрои амалии созишнома ва санадҳои дӯстӣ миёни се кишвар Тоҷикистон, Ӯзбекистон ва Қирғизистон бароҳ монда шудааст. ҳокими вилояти Фарғона ва муовини раиси вилояти Суғд аснои суханронӣ аз пазироии самимӣ изҳори сипос намуданд. зикр карда шуд, ин ҳама робитаҳои нек ки аз муносибатҳои хуби сарони се кишвар президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон, президенти ҷумҳурии Ӯзбекистон муҳтарам Шавкат Мирзиёев ва президенти ҷумҳурии Қирғизистон муҳтарам Садир Жапаров сарчашма гирифтааст, бояд ҳамеша идома ёбанд. имрӯз мо аҳли фарҳангу ҳунари се кишвар дар ҷумҳурии Қирғизистон якҷо баромад намудем. барномаи фарҳангӣ дар сатҳи баланд ташкил карда шудааст. шод ҳастам ки дар ин чорабинӣ дӯстони хуби ҳунармандонро аз ҷумҳуриҳои Тоҷикистон ва Қирғизистон дидам. кӯшиш менамоям бо барномаҳои махсуси консертӣ ба кишвари Тоҷикистон низ ташриф оварам. мақсади ин фестивал албатта ин дӯстӣ аст, меҳрубонӣ аст, меҳру рафоқат аст. мана чиқеле ки мо мебинем имрӯзҳо дарвозаҳои ин давлатҳои бародар кушода аст, сарҳадҳо кушода аст, мардум омаду рафт карда истоданд. ҳамеша мехостем ки санъату фарҳанги хешро дар ҷаҳон муаррифӣ кунем ва мехостем ки ҳамеша дӯстӣ мо пойдор бод. ҳамин тавр дар барномаи фарҳангии шоми дӯстӣ аҳли ҳунару фарҳанги вилоятҳои Суғд, Фарғона ва Боткент барномаи зеборо манзур намуданд.